чемпионати осиё оид ба бокс миёни наврасону ҷавонон дар шаҳри аммони урдун ба поён расид. дар финали вазни 60 килограмм миёни ҷавонон варзишгари тоҷик абдураҳим ёқубов бо намояндаи қирғизистон алмаз орозбеков ба ринг баромад. дар ин майдондорӣ абдураҳим ёқубов бо ҳисоби 2-3 мағлуб гашт. абдураҳим то ба финал расидан дар 3 муҳориба муқобили варзишгарони Таиланд, Ҳиндустон ва Узбекистон дастболо шуда буд. ҳамин тариқ миёни ҷавонон 3 варзишгари дигарамон Юсуф Фозилов дар вазни 71 килограмм, Нурланбек Эрматов дар вазни 75 кило, Акмалҷон Абдувалиев дар вазни 86 кило бо медалҳои биринҷӣ мукофотонида шуданд. миёни наврасон бошад, варзишгарони тоҷик 4 медал ба даст оварданд. Анушервон Фозилов дар вазни 46 кило медали нуқра, Ҳангома Исоева дар вазни 57 кило, Руслан Ғафуров дар вазни 57 кило, Рустамҷон Ашуров дар вазни 60 кило медали биринҷиро ба гардан овехтанд. қобили зикр аст ки дар чемпионати осиё миёни наврасону ҷавонон намояндагони 21 давлати қура ширкат намуданд. Мунтахаби Тоҷикистон бошад дар ҳайати 21 варзишгар ба ин чорабинӣ сафарбар шуда буд.